салому алайкум дӯстони азиз, айни ҳол мо дар аэропорти шаҳри душанбе ҳастем. Сафар дорем ба шаҳри Дубай. иншоалло дар Дубай вомехӯрем. Пагнали гуфтанам монад ки мо як гурӯҳ санъаткоро ҳама сарҷам ба Дубай сафар дорем. шӯхиҳои беҳтарин, албатта клипҳои беҳтарин баҳри шумо омода мекунем. тамошо кунеду ҳаловат бибарем. чиста барои шумо. роҳи мо сафед, паноҳи шумо ба худо. салому алайкум дӯстони азиз, ана мо фуро омадем соқи саломат дар Дубай. ина бародаро намиса ҳамон намис свету ҳамаш Дубая, ин дарахтҳо ҳама Дубай. нишона бону ассалом. Ассалому алайкум, чӣ хел шумо? Нағз шумо? Мухлисони аз салом расон куд аз шаҳри Дубай. Салом ба мухлисони акай Дустмурод. Ба мухлисои худта мухи. Ба мухлисои худма мухи. Раҷон куҷоши? мухлисои худма беҳад дӯст медорам. Саломат бошед, зинда бошед. Я бо той ки бибинана қалам. Умар кана ки мешуд ти охи. Ина охи худмум. Ина диди? Let's go. Хоб. бачаҳо ана ки Дубай айпага тамошо хатима бошен рафтан мегирем ура тамошо када. Let's go. бародарои азиз, инҷа ҳама чӣ форсӣ гап мезадиан, арабӣ гап мезадиан. ман ҳеҷ чиз нафаҳмидам рости гап. ҳамин қаша фаҳмидам ки яч арабӣ гуфтесиян, ман ҳамин қатори ҳамон дорум намефаҳмам. ман хая балокат ёд гирифтам дар кор. барои забондони ҷаҳондони бародаро. барои фақат бухонем ҳама забонро ёд бигирем. ҷо омадем уҷинкунӣ нафаҳмидем чӣ гапа. роҳбалад моншидагиамӯзи падараш наълате калиши. ана дӯстони азиз, ҳар бега ҳар шав чиста барои шумо. ҳамин рӯз чӣ гапешид ман ба навор мегирам, дар ютуб канал мепартом. шумо тамошо кунеду ҳаловат баред, фақат бихандед.